нархи арз 1 евро бо 1 доллар баробар шуд. суқути пули воҳидҳои аврупоӣ ба поинтарин сатҳ дар 20 соли гузашта расид. нархи евро дар муқобили ҳар доллари амрико дар ҷараёни муомилоти рӯзи душанбеи бозори ҷаҳонии арз ба поинтарин сатҳ дар 20 соли гузашта расид. ҳарчанд евро дар аввали январи 1999 ба унвони арзи ҷадиди байналмилалӣ ба бозорҳои молии ҷаҳон муаррифӣ шуд, вале сиккаҳо ва аксиносҳои физикии евро дар рӯзи нахусти январи 2002 ба гардиш афтод ва то марти 2002 ба таври комил ҷойгузини арзҳои қаблии кишварҳои узви паймони евро шуд. дар январи 2002 ҳар доллари амрико дар қобили 1,12 евро муомила мешуд. қурби ин ду арзи умдаи ҷаҳонӣ дар рӯзи нахусти ноябри 2002 баробар шуд ва пас аз он ва то пеш аз доду ситатҳои дирӯз сешанбе 12 июл давоми 20 сол доллари амрико арзиши камтар аз евро дошт. дар ҳамин ҳол имрӯз 13 июл тибқи муқаррароти Бонки Миллии Тоҷикистон арзиши евро дар бозори арзи кишвар ҳоло 100 евро баробари 1053 сомониву 7 дирам қимат дорад. арзиши доллари амрикоӣ дар бозори арзи Тоҷикистон 100 доллар баробари 1048 сомониву 98 дирам мебошад. яъне ҳоло ҳам дар Тоҷикистон қурби доллар поинтар аз евро аст. 100 рубли русӣ 17 сомонӣ арзиш дорад. нархи тилло қурби тилло дар биржаҳои Лондон асри дирӯз 11 июл 1728 доллару 49 сент барои 1 унс таъин шуд. нархи нафти хом нархи миёнаи фурӯши ҳар бушка нафти хоми таҳвили моҳи оянда дар биржаҳои Intercontinental Exchange ва Brent Grad фьючерси Лондон 99 доллару 22 сент муомила шуд. нархи миёнаи ҳар бушка нафти хоми таҳвили моҳи оянда дар биржаҳои New York Mercantile Exchange ва Lightsweight Grad Oil New York 95 доллару 83 сент муомила шуд. дар чаҳорчӯби тавозуни индикативӣ дар нимаи аввали соли ҷорӣ аз Русия ба Тоҷикистон 340 000 тонна сӯзишворӣ ворид шуд. таври вазорати энергетика ва захираҳои оби Тоҷикистон маълумот дод, ин нисбат ба ҳамин давраи соли 2021 41% бештар аст. аз ҷумла аз Русия 128 000 тонна бензин, 175 000 тонна сӯзишвории дизелӣ, наздики 7 000 тонна сӯзишвории авиакеросин, беш аз 9 000 тонна гази моеъ, инчунин битум, равғани молиданӣ ва кокс бо ҳаҷми умумии 21 000 тонна ба Тоҷикистон ворид шудааст. дар маҷмӯъ Тоҷикистон дар моҳҳои январ июни соли ҷорӣ беш аз 575 000 тонна сӯзишворӣ, аз ҷумла ҳудуди 392 000 тонна маҳсулоти нафтӣ ва беш аз 183 000 тонна гази моеъ ворид кардааст. гардиши тиҷорати хориҷии Тоҷикистон дар нимсолаи аввали соли 2022 беш аз 3 миллиарду 700 миллион долларро ташкил дод. дар ин бора имрӯз дар нишасти матбуотӣ Хуршед Каримзода, раиси хадамоти гумруки ҷумҳурӣ ба хабарнигорон иттилоъ дод. ба гуфтаи Каримзода ин рақам 790 миллиону 300 ҳазор доллар ё 27.1% бештар аз ҳамин давраи соли гузашта мебошад. ҳаҷми воридот дар ин давра таври раиси хадамоти гумрук қайд кард ба 2 миллиарду 322 миллион доллар, содироти мол 1 миллиарду 389 миллиону 700 ҳазор долларро ташкил дод. ҳиссаи асосии содироти молро асосан ашёи хом, маъданҳо, консентратҳо, нахи пахта, алюминий, қувваи барқ ва ғайра ташкил медиҳанд. дар воридот ҳиссаи асосиро маҳсулоти нафтӣ, гандум, воситаҳои нақлиёт, равғани растанӣ ва ғайра ташкил медиҳад. Тоҷикистон истеҳсоли 4 чархаи дигарро барои нерӯгоҳи Роғун ба ширкате дар Австрия супориш додааст. ин тасмим дар ҳоле эълон шуд, ки Иттиҳоди Аврупо ҳафтаи гузашта гуфт ба хотири коҳиши пойбандии кишварҳои Осиёи Марказӣ ба сӯзишвориву энержии Русия мехоҳад сохтмони Роғунро сармоягузорӣ кунад. дучархаи аввали нерӯгоҳи барқии обии Роғунро дар Украина сохта буданд, аммо ба сабаби ҳамлаи Русия ба ин кишвар ва идомаи ҷангҳои шадид дастрас кардани таҷҳизоти дигар мушкил шудааст. Тоҷикистон соли 2008 эълон карда буд, ки барои бунёди нерӯгоҳи барқии оби Роғун 3 миллиард доллар зарур аст. тӯли ин солҳо хазинаи бунёди нерӯгоҳ то ба 8 миллиард доллар афзудааст. ҳукумат соли 2010 5 миллион саҳмияи нерӯгоҳи Роғунро ба маблағи 6 миллиард сомонӣ нашр карда, қисме аз онро ба омӯзгорону табибон, донишҷӯён ва кормандони идораҳои давлатӣ ба таври маҷбурӣ фурӯхта буд. он замон Эмомалӣ Раҳмон гуфта буд, ки барои сохтмони нерӯгоҳи Роғун
زمان به کشورهای خارجی و اینستیتوت‌های بین‌المللی اقتصادی برای کمک مالی مراجعت نخواهد کرد و نیروگاه با مبلغ خود ساخته می شود.